But it's just a frog. дар руфият мегӯянд ки камераҳои назоратӣ чашми сеюми одамизод аст, аз сабаби он ки иттифоқоти уфтодаи ҳар лаҳзаи ҷаҳонро яку як сабт мекунад. Баъзан вақт мешавад дар ин камераҳои назоратӣ кадрҳое сабт мешаванд ки бисёр аҷиб ҳастанду ва шуморо шокӣ мекунад, ки ҳангоми дидани ин кадрҳо одамҳо ё ба фикр фурӯ мераванд ё ин ки шокӣ шуда даҳшатзада шуда мӯйҳои сарашон хис мешавад. Салом дӯстони азиз, хуш омадед дар канали Некатоп. Дар видеои имрӯза мо бархе аз наворҳои даҳшатнокро ба шумо нишон медиҳем, албатта ки мувофиқи талаби шумо. Хуб дӯстони азиз, дар канал обуна шуда зангиларо пахш намоед ва мо роликро сар мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. Мардуми Мексика дар феврали соли 2022 бениҳоят як шоуи даҳшатнокеро дар осмон тамошо карданд. Ин ҳодисаро ҳатто дар шабакаҳои телевизионии давлатӣ ҳам нишон доданд. Дар ин навор дида мешавад ки тудае аз паррандаҳо яку якбора дар як макон меафтанд. ҳангоме ки ин видеоро нашр кардан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба шиддат дар байни мардум тақсим шуд. Аз сабаби оне ки ҳеҷ касе наметавонист ин ҳодисаи асроромезро тавзеҳ диҳад. Мутаассифона ҳангоме ки ин талпаи паррандаҳо ба замин бархурд карданд, садҳое аз онҳо кушта ва захмӣ шуданд. Марги паррандаҳо аз он гувоҳӣ медиҳад ки бениҳоят бо суръати баланд бархурд бо замин карданд. дӯстони азиз, ин ҷо чӣ ҳодиса рух дод? Оё шумо метавонед дар комментария возеҳтар шарҳ диҳед? дар навори навбатӣ мо бениҳоят ҳайрон шудем вақте ки ин наворро тамошо кардем. ҳангоми аввалин боре ки одам ин наворро тамошо мекунад, фикр мекунад ки ин ё ин ки монтаж аст, ё ин ки ягон намуд ҳунари хуби рассом дар ин ҷо тасвир шудааст, ё ин ки ҷоду ва чашмбандӣ аст. албатта ҳамаи вариантҳо ҷои худро дошта метавонанд, аммо дар асл маҳз ҳамин навор аз чӣ иборат шудааст ва чӣ гуна навор карда шудааст мо намедонем. шумо агар донед дар комментария бинависед. фикри шахсии ман он аст, тамошобинони гиромӣ, ҳамон бандҳое ки бениҳоят нозуку борик ҳастанду сахт ҳастанд, бениҳоят моҳирона ба ин яхҳо часпонда шуданд ва муаллақ ин яхҳо дар ин ҷо истодаанд, вагарна дигар ягон варианте ки дар ақли солим ҷой гирад мо пешниҳод кардан наметавонем. албатта комментария дар ихтиёри шумост, шумо метавонед боз ягон намуди дигар шарҳ диҳед ва мо бошад роликро давом медиҳем. албатта ҳангоме ки аввалин кадрҳои ин навори навбатиро мебинед, хоб аз чашматон мепарад. албатта ин хона аст ки қабри торику даҳшатнокро ба ёд меорад. ин намуди ҳодисаи ғайриоддӣ бо як духтаре бо номи Ҳанан Элкон рух додааст. ин духтар ба худ савол медод ки чӣ гуна метавонад дар ҳамагии 6 сол ин гуна ин қадар бисёр ақрабҳо ҷамъ шаванд. ҳангоме ки духтар хонаашро наворбардорӣ кард, ин ақрабҳоро вақте ки дар интернет нашр кард, дидан баробар мардум гуфтанд ки аввалин ки бояд ин хонаро бо оби муқаддас шуста тоза кунанд. оби муқаддас намедонам чае дар назари мардум. ана дуввум ин ки ӯ духтар бояд дар ин ҷо зиндагӣ накунад ягон вақт ҳаргиз, чунки ақрабҳо як ҷоро агар макон интихоб кардан дар он ҷо меистанд. ба хотири ҳамин ман намедонам мардум то чӣ андоза фикр ақидашон дурустай. шумо ҳам метавонед ки дар комментария фикротонро нависед ки бо бинем шумо чӣ фикр доред дар ин бора. хонаи шумо агар пур аз ақраб бошад, мисол фарз кардем 6 моҳ 7 моҳ намебинед, 6 сол ёки ва монанди духтар, ҳамин хел биён хонатон пур аз ақраб бошад, зиндагӣ мекунед дар ҳамин хона ё ин ки не? дар комментария ма фикротонро интизорум. дӯстони азиз, агар шумо аз офис, аз ҷои кор баромада дар кӯчаатон дар роҳ ин гуна ҳодисаро шоҳид шавед, ман боварӣ дорам ки гашта ба ҷои коратон меравед ва шабкориро интихоб мекунед, чунки ҳар касе дар роҳ ин ҳодисаро бинад ҳайрон мешавад ки чӣ гуна метавонад ин намуди ҷондор дар хушкӣ шино кунад. чунки агар хона рафтанро идома диҳед, пас аз ин дигар хобатон намебарад. дӯстони гиромӣ, источники ин видео Twitter мебошад. намедонам ба тоҷикӣ чӣ мешавад. дӯстони азиз, ба русӣ тюлен мегӯянд инҳоро. тюленҳо то 6 метр дарозӣ ва вазнашон то 4 тонна мерасад. аз ҳаракати ин маълум аст ки ин хурдакак нест. ва ин ки ин тюлен чӣ гуна дар хушкӣ дар ин роҳ дар мондааст, ман фаҳмида натавонистам. шояд ки дар ин наздикиҳо ягон баҳр, ягон дарё, ягон кӯле бошад. хуб дӯстони азиз, шумо вариантҳои худтон дар комментария бинависед.
шахсоне ки ба инопланетянҳо одамфазоиҳо боварӣ доранд ба фикри ман ки ин видеоро қабул мекунанд ба хубӣ ва ягон фикри дигарро қабул надоранд ба монанди он ки ин монтаж буда метавонад ё ки ягон сохтакорӣ. ана шахсоне ки ба одамфазоиҳо боварӣ надоранд бо боварӣ комил гуфта метавонанд ки ин монтаж аст ва соҳиби навор мегӯяд ки гӯё ки дар як ҷои яхе дар ин хунукӣ ду нафар намедонам ин чӣ гуна махлуқ аст ба динозаврҳо монанд синхрона яъне ҳамзамон бо якдигар ҳаракат доранд ҳаракати як хел. албатта фикри ман ин аст ки ин монтаж буда метавонад чунки ягон хел то имрӯз одамфазоиро дар замин мушоҳида накарданд надидаанд факту далил ҳам нест ва ин видео ягон чизро исбот карда ҳам наметавонад. ин ҳатто ба ҷин ҳам монанд нест. албатта мо ҷинро дидагӣ нестем аммо фикр мекунем ки точно ин хел нест ба хотири оне ки аввалш ки ҷин дар чашми одам наметавонад дуюм ки дар камера намеафтад сеюм ки онҳо дар хунукӣ дар рӯзи равшан ва пише намебинешонанд. хуб дӯстони азиз ба мисли ҳамешагӣ комментария дар ихтиёри шумост ва мо бошад ролика давом медиҳем. ҳоло бошад ба ин видеои даҳшатнок тарснок назар кунед ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст. тамошобинони гиромӣ хоҳиши ман ин аст ки видеоро дар каналатон пауза карда дар комментария фароид фикротонро нависед ки ин видео ҳақиқӣ аст сохта аст монтаж аст ё ин ки аз ягон кино бурида гирифта мондагианд. шумо фикротонро нависед баъд омада видеоро давомша тамошо кунед. ин видеоро бошад як шахси моҳир дар каналаш сохта нашр кардааст бо номи MBG Core. дӯстони азиз дар канали ин дароен агар тамошо кунед пур аз видеоҳое ки моҳирона монтаж карда партуфтагия кадомида ҷамижан маъқул боша марҳамат дар омада тамошо кунед ва гуфта метавонем ки ин видео бениҳоят тоза ва зебо монтаж карда шудааст ки ҳатто аз баъзе киноҳои голливудӣ ҳам гузаштааст. хуб дӯстони азиз шумо фикротонро дар комментария нависед. ин ролик ба шумо писанд омад ва ҳаққалан як зарра ҳам бошад шуморо тавонист ки ба даҳшат андозад. дар ёдатон бошад ҳамин навора мо ягон 3 сол пеш вақте ки навори пурраша надида будем ҳамин қитъаи видеоро гирифта дар каналомон паҳн карда будем ва гуфта будем ки ин ҳодисаи ғайриоддӣ ва ягон хел шарҳе надорад ва аз шумо талаб карда будем ки дар ин бора назариёти хешро бинависед. хуб дӯстони азиз дар навори имрӯза мо сирри ин видеоро ба шумо мегӯем чунки мо ҳам фаҳмидем ки чӣ гуна ин навор ин ҳодиса ба сабти камера афтидааст. хулоса дар ин ҷо як кабеле буд дар роҳ ҳангоме ки мошини боркаш дар он мечаспид ва ҳангоме ки ҳаракат мекард синхрона яъне ҳамзамон ҳамаи мошинҳое ки дар рӯи ҳамон кабел мегузаштанд ҳамхел ба ҳаракат медарояд. аз сабабе ки кабел бениҳоят сахт ва мустаҳкам буд тавони бардошти мошинҳои майдаи сабукравро дошт. хулоса тамошобинони гиромӣ боқимондаи видеоро шумо худатон тасаввур кунед ки чӣ гуна метавонад ин ҳодиса ба амал ояд. сабаби аслиаш ҳамин кабел ва мошини боркаш буд ки дар худ кабели дар рӯи роҳ буд дар роҳ печонда гирифта буд. хуб чӣ гунае ки мебинед тамошобинони гиромӣ ҳар як ҳодиса шарҳи мантиқии худро дорад ва то он даме ки видеоҳои пурра набарояд мо ҷавоби онро ба шумо гуфтан наметавонем ва дар назари мову шумо видеои даҳшатнок ба назар мерасад. дар асл воқеаҳо бениҳоят оддӣ мебошанд бисёри вақт ва албатта ки шарҳи мантиқӣ доранд. хуб тамошобинони гиромӣ дар ҳамин ҷо навори имрӯзаро ба охир мерасонем. агар ба шумо писанд омада бошад дар канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.